салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экран ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мерседес ҳастед бародаро, солиш 96 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 2.2, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро танҳо ҳуҷҷатуш бичидагӣ, ягон камбудӣ дига надора. мато коробка хадои 100% задагӣ пустагӣ надора. гази Евро 4 задагӣ. қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод. нарша 50 000 сомон мега. харидори аниқ боша, бо савдо ҳам дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти пурратар аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародарои азиз, мошине ки дар рӯи экран мебинем, рақамҳои 0049 гумкараге дар шаҳри Бохтар, наздики бозори Ҳоҷи Шарифда. хоҳиш мекунем кадоме ёфтагӣ боша, рақамҳои рӯи экранда занг занед. мошини навбатӣ бародаро Opel дар кузофи седан ҳастай. солиш 96, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. краскаш тозаҳӣ. қарор дорад дар ноҳияи Рашт. нарша 35 000 сомон мега. ахирон нарша дига арзон намешавад. марҳамат бародарони харидор бошед, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Tico, солиш 95, сӯзишвори бензини холӣ, кузов хетчбек, объем 06, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро нарӯшка камтар кор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 15 000 сомон мега. бародароне ки мошинхар ҳастед, барои маълумоти аниқтар ба даст овардан, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошини мо бародаро Astra F седан ҳастед. солиш 92, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ соз. мошин бародаро нахадова ҷошта заводид мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 22 500 мега. бо харидори аниқ боша биё пеш бина мега. ҳай кина савдо мекунем назди мошинда. марҳамат бародарони мошинхар, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатии мо бародаро Daewoo Matiz, солиш 99 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов хетчбек, объем 1.1, коробкаш механик, ҳолаташ соза бародаро. мошин находовай 100% ҳамаш кор мекунад. мато коробка ходовайшам соз аст. срочно сум дар кор фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 20 мега. бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, барои маълумоти дигар ба даст овардан, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед.
бародаро легенда пирсаги буданд. Солаш 98 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатш хуб. Мошин бародаро нахадой, моторшам созай, маслан намехӯрад, дуд намекунад, харор дорад. Дар шаҳри Душанбе наша 17 та мега бо савдо мешавад. کسانی خریدار باشه زنگ زنید رقم‌های روی اکران ده معلومات یعنی از توی ماشین دسترس کنید. این بود برادر یک چند تا ماشینی که ما دسترس کردیم و پیشکش شما گردانیدیم. شما را میخوایم ماشین خانه زمین کوارتیر چه برای فروختن یا رکلام داشته باشید در نمره ایما واتساپ ما صورت و معلوماتش رو روان کنید. در ویدیو آینده حتما رکلامش میکنیم و کسانی کانادا مهمون هستید حتما ابونه شوید چون که همه روز از نوارهای نو بخبر شوید. رحمت برادر برای دستگیری برای لایک و ابونه شدنتون از دستگیری هر یک شما میندار هستیم. دستگیری شما پیشرو ماست. خیر تا نوارهای آینده.